салому алейкум ҳамдиёрони азиз, бародарон ва хоҳарон. Ман Набиҷон Юсупов ҳастам ва ман мехостам имрӯз шахсан бо шумо суҳбат кунам ки таваҷҷӯҳи шуморо ба воҷеҳ гирем ки дирӯз як воқеаи ман шоҳиди он шудам дар аэропорт ки дар ҳайрат мондам. Аз самолёт омадем 150 нафар, вале 20 нафарамонро гаронданд. ва мо ақиб гаштем ва гуфтем барои чи инҳоро гаронданд. онҳо вақте ки дар пеши назди паспорт омадан, проверка пост омадан, онҳо вапше забони русиро намедонистанд. бачаҳое ки аз 18 то 30 сола забони русиро абсолютно намедонанд. вале дар Тоҷикистон сару либоспӯшиа медонанд, чӣ хел либос харидана медонанд, чӣ хел пӯшидан, чӣ хел гаштана медонанд. лекин инҷа омадан дар аэропорт шарманда шуданд ки урусҳо барои мегӯянд ки барои чӣ моро ҳурмат намекунанд милисаҳо, политсияи ҳамин Россия. Конечно, барои ҳамун ҳурмат намекунад ки вақте ки бесавод ҳастед, вақте ки ягон чиз бесавод абсолютно, агар вай сару танаша бинӣ ва меге ки ягон коллеҷи Америка тамом кардагӣ, ҳамин хесар либосое мехаранд ки дониста. шумо вақте ки дар одноклассник мешинед, ҳамун 1 соати вақтатона сарф накунед ҳамун однокласснику, ба ҷои ҳамун шинед словаро ёд гиред. ҳозир бисёр осон шудаги аз тариқи интернет. вақтҳои давраи пеш ин хел чизо набуд, вале бачаҳои ёш ин шармандагист. 20 нафарро гаронданд, хонашон рафтанд ва ё документашон 100% буд, вале баргаштанд ба хонашон. барои чӣ? Барое ки забони русиро намедонанд. охи ёдгир, охи чӣ кор мекунад дар ҳамун Тоҷикистон? охи медонад ки барои ҳамин основной доход аз Русия аст. барои чӣ русиро ёд намегиранд? ман дар ҳайрат шок мондам ки ман гуфтам ин бача аз ман бисёр медонад, вале на. дӯстони азиз, дар комментария лайка монед, подписатсия кунед, дар комментария албатта нависед.